دیگه 5-6 سال لباسی نو، کراسوفتی نو، پولی کتگی دانو جانم برچکا جان خداوند گره زورشاینه که کو بچه خوب شه برای که بچه خوبه مردم اخمال دوست میداره فهمیدی؟ اکا ترمت کن اکا که نگاه میکنه دیگه ای عروسا میبینی و جیبرای من نگاه دارن دیگه فرمای نو با نو ای فرمات مقول چی؟ کسون بروکو مقول چی؟ پاپ شد هم یا بار دیگه سلام علیکم برادران. چه خیلی که برای گرانیس گذشتن ما که بخره به شما توصیه میدادیم برادران حاضر این همین رقمی که در روی اکران دیدین زنگ بزنین. هر روز سفر داره 500 روبل اینامی کانال ما کدامی که میره اسکیت کرده میشه برادر بابا واریای ماشینش خیلی دیدگی بده ماشینای زمانوی به یگان کمبودی ده تشفیر داره هر روز سفر مرحبا نمی رقم داره زنگ بزنین. مقصد مقول چی؟ дар ду рӯзи охир маъруфияти блогер ва овозхони тоҷик абдурозиқ ба авҷи олӣ расид. шӯҳраташ дар қиёс ба ҷанги ӯ бо ҳасбуллои доғистонӣ ва сафарҳои қаблияш ба хориҷ ҳазорон маротиба бештар гардид. маъруфтарин сомонаҳо дар ютубу инстаграм ба монанди радиои озодӣ, оила, пресса-тиҷӣ ва тамоми блогерон қазияи ин сарояндаро бо барон инъикос намуданд. баъзеҳо ба ӯ нафрат мехонанд ки ба устодаш хиёнат намуда ҳамкориро бо продюсерони хориҷ ба роҳ мондааст. нафрини мардум ба абдурозиқ пас аз видеои барон ва навори худи ӯ зиёд гардид. ҳатто нафароне ҳам ҳастанд ки рӯзҳои қаблӣ ӯро дар шакли саҳнача ва таҳқиромез таҷассум намуданд. аммо ба фарқ аз дигарон блогери машҳури тоҷик усмон дар ин бора назари дигар дорад. киё тавонистанд ки муносибатҳои ин ду бародарро сард намоянд ва далели тағйирёбии абдурозиқ дар чист? овозаву ҳангомаҳо пас аз бозгашти абдурозиқ аз имрӯз бештар хоҳад гашт. интизор меравад ки рӯзҳои наздик ӯ ба ватан баргардад ва дар ин бора бигӯяд. тарафдорони абдурозиқ мехоҳанд ӯ пас аз узрхоҳӣ корашро бо барон идома диҳад, аммо онҳое ки баронро ҳақ мешуморанд робитаи барону абдурозиқро мамнӯъ медонанд. ёдовар мешавем ки абдурозиқ соли 2003 дар Панҷакем ба дунё омадааст. дар кӯдакӣ ӯ ба бемории рахӣ дучор мешавад. ба қавле ӯ дар синни 16 солагӣ 12 килограмм вазн доштааст ва ин хусусият сарояндаи ҷавонро ғайриоддӣ ва барои мардум азиз гардонид. абдурозиқ аввалин бор дар бозор суруд мехонад. истеъдоди ӯ ва чеҳраи ҷалбкунандааш атрофиёнро ба ваҷд оварду маҳораташро дар ютуб паҳн карданд. ин навор боис гардид ки барон ном блогери тоҷик 3 сол қабл ӯро ба душанбе оварда ҳамчун сарпараст, дӯст, бародар, устод ва падарвор барои шахсият гаштанаш талош намуд ва дар як муддати кӯтоҳ абдурозиқ ба василаи клипу наворҳои зиёд шинохта гардид. пас аз сафарҳои хориҷ ва дарёфти визаи тиллоӣ дар Дубай, продюсерони хориҷ ба маҳорати Абдурозиқ таваҷҷӯҳ намуданд, аммо макру ҳилаҳои онҳо боиси тағйир ёфтани муносибатҳои барону Абдурозиқ гардидааст. ҳатто то он андозае ки ҳамкории дубораи онҳо имкон дорад ва ё не, ин танҳо дар зеҳну шуъури мардум ҳамчун савол мемонад. кор дар Фаберлик моро пулдор сохт. таваҷҷӯҳ кардам, дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам то маро аъзо кунанд. бепул аъзо шуда номнавис шудам. тариқи ватсап борҳоро пешниҳод карданд. интихоб намуда ба рӯйхати дӯстонам фиристодам. яке духӣ харид, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. хулос кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар ду рӯз дари хонамон меомаданд. ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тӯҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона ақиб намонед. ватсап дар рӯи экран. аному ҷоном кай ки формот кунаш наками бо манро бугӯ бо ман навод мефарда мешава биё буҷа ха молодец яй красавчик чӣ баша ҷон муборак шава изо накашай камера чахчах ки мардум бишносад то одами ганда нестӣ о занат нетевака мегири зан мегири о занат нетев о шава ганда хишим шуди ё занат нетев медуния ова чӣ хел нея
ما یک فرمون رو باید زنگیریت خریده سمت اگر زن نگیری چی میگیری را؟ مقبوله چی؟ چی خیلی فرم مقبوله تا بچه؟ اینه لبوی خیلی ما یک تد نمیگیرم من چند تد نمیگیرم بیا بو چیش بده این کوچت دا چیه کن؟ این کوچت دا شمشیر یا؟ چی را ای؟ چی بخری؟ ما چی بخری؟ باید دار مویخری اومین این یک فرمات گرین زیب دو داگیم زن کمی زن عروس داری هم مرده گره چشمات مرمه کنی یک مرا داری نه ترام خاص چی بیشتر کو چند کیلویی؟ 10 کیلو؟ ای عبدالروزی 8 کیلو خرابه عبدالم ما بود 12-13 کیلو بود بخیلم زن نتیمه اوه چکل نه یا ما یک فرما رو باید زنگیری خریده سمت اگر زن نگیری چی میکنی را؟